Ассалому алайкум подписчикони азиз. Умедворам ки ҳама кас сиҳат ва саломат сарбаланд хонавод ҳастед. Хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Мо айни ҳол қарорем дар молбозори Пайшанбе Калхозобод. Шурӯъ менем навро аяк сар ғанаҷини беҳтарин картинка. Ординас молам беҳад молаки фасонай. Фигураи хушрӯ дора. Хам картинкада қайки хидмат ғанаҷиниш кас. Ранги бақа. Чанд пул гуфти ҳами ғанаҷинта? 12,000 муомилаи хуб дора бародар азиз. Ами сираз рақамои телефон та бигӯ. 2 732 91 91 занг бизанед ба ҳами рақамо харидорӣ кунед бародар азиз. Муомилаи хуб дора, одами бозорай, беҳтарин мол. ина бародарат кафои мола тамошо кунед. Мола беҳтарин мола. Кафошон кафои хушрӯ газет мола. Фақат мол хушрӯ. Ман рақамой гуфтем гузаштем бародарон занг бизанед харидорӣ кунед. Мол одами бозоре бародар, муомилаи хуб амина. Бовар ки ба ҳамин ғанаҷини халтасина хубам дора каседам ки молам кунем моли зури бад аст. Бародарон як сар ғанаҷини нозоидаga барои мол кардан. Чанд пул гуфти акамира? 13,000 мега бозор чи пурсид? 11,500 кардан надодаш бародарон. Худаш 13,000 гуфти, хеле камтар муомила дора. Ягон чи иншоалло болотар кунад меташ. Мола ки назд аст. Вақти хубиш. Мола ки зур дайд. Ина бародарон ди сар ғанаҷиниga барои боқидан ҳарчи молои бақувват бидастанд. Чанд пули гуфти? 14,000 мега. Муомилаи хуб дорам бародарони азиз. Ё дар якҷоягирам фурӯхта мешаванд, тоқатоқарам фурӯхта. Ина қафои мола тамошо мола ғавс бидастанд. Ҳарчанд молакои ғавси фасонанд. Дар якҷоягирам фурӯхта мешавад бародарони азиз. Бозор чи пурсид ёра? Иша 11,000 уша чи? Исқа 11,000 кардан. Шведиша 11,000 кардасан. Бародар азиз муомилаи хуб дорам. Номер телефон рақамои телефони бародар 900 72 88 85. Бародарон азиз ба ҳамин рақамо касе ки занг мезана харидорӣ мекунад. Ба ҳамин рақамо гуфтем гузаштем занг бизанед харидорӣ кунед. Моларо молакои хуба барои бастан вақти хуби айни хуби шумо бародарон. Ишам 11,000 пурсидаст. Иша 11,500 карда мега надода. ин бародар ози савдо кесаст. 11,500 карда надода мега 11 дабте уша 11 карда мест. Иш базетар. Я сарғанаҷини ёша ки дига бародарон азиз. Чанд пул мегӯра? 9,500 бозор чи пурси? 8,500 кесан. 9,500 кесас. Ин мол ёшак мола ки мола хеле назд дайрад. Сол шуда. Ам як сола боло айдай. Мола ки наза ёша. Барои мол кардан мола хуб аст. Бародарон азиз ди сарғанаҷини беҳтарин молакора молои нағзан ҳарчанд молои зур дастанд. Я бор тамошо кунем, бо нархи навошам мепурсем мегзарем ҳарчанд дар молакои ғавси хушрӯ аст. Сархош бақувваттар аст, иш бо ёштар назар бароиш. Тамошо кунем я бо. Ҳозир кара мепурсем нархи навои мола мегем ки иншоалло. Чанд пули гуфти яка ёра? Ёра ҳарча 25. ҳардаш 25,000 муомилаи хуб доранд. Касоне ки харидорӣ карда мешаванд дар якҷоягирам савдо мешаванд, тоқатоқарам савдо мешавад бародарон азиз. Молои ҳами Калхозобода нака? Бародарон молои ми Калхозобода худаш бидастанд. Молои нағзане ки акам рақамои телефон там бигӯ. 93 577 78 15. Бародарон аз касе ки харидорӣ карда мешавад ба ҳамин рақамо занг бизанад харидорӣ кунад. Ака иншоалло муомилаи хуб ҳам дора. Муомилаи хуб мина. Молашам молои нағз дастанд. Хушрӯ тамошо кунед. Ба хотири ҳамин ғанаҷинои хуб бародарон аз лайка бизанед, подписатсия кунед, подписатсия кунед ки то ки навъҳои хуб ҷолиб бисёртар шавад. Худо рости молои нағзам ҳамин рӯз бозор умуман камай. Моли биғизш вахша нест. Надидем. Ягон та биғиз як пиргоҳ моли биғиз надидем ай молои ёш. Ноҷинои сортавоям умуман каман. Ҳамин молаки молои нағз дастанд ки занг бизанед харидорӣ кунед. Бародарони ғанаҷини 10,800 сум кесанд. Ин ғанаҷини хуб будааст. Барои 50-60 сум савдош камтар задешка хуб аст.
подписчикон азиз дар байни ғинаҷинонда як сар буқачаи шведира навор мекунем, тамошо кунем. Буқача базиба кард. 14000 мегӯ? 14000 мегам муомила дорад. 13200 кардан надодеш. 13200 сомон кардан надодеш. камтар муомилаш мода хеле мода бузург ягон чи кушкнан метияш. Мола моли нағза базиба десен ки. Ами рақамои телефон табгӯ або 917 28 0105. бародарон азиз ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, дар бораи буқа харидор бошед, занг бизанед, харидорӣ кунед. Рақамҳои ҳамин бародарон соҳиби мол занг бизанед, харидорӣ кунед. камтар муомилаш мегам монда, буқачаҳо буқачаи нағз биданд. бародарон азиз як сар буқачаи дигар, буқачаам дар ҳолати хуб қарор дорад, буқача фигур нишуда будааст. 14500 мега 13400 пирсидан надодааш. ин бародарон тамошо кунед, фигураи хушро ҳам дорад буқа. молаки нағз будааст барои бастан. моли хушро. ин сар буқачага барои боқидан буқачаи нағз будааст. молаки хуб. чанд пул гуфтӣ ки ҷон? 14500 муомила дорад. бозор ягон чи пирсид? мега мола нав гирифтам, ҳоли ростига ва рӯш напсаи напса ҳақиқатша мега инсони нағзай молакшам моли хуб даст. бародарон як сар буқача беҳтарин гусалай нағз буд. пешш пасш як хела ғавс чоп инҷа молай. молаки хуб. нишон чанд гуфтира? 11000 муомилаи хуб дора бародарон азиз. бародар ба одами бозорам муомилаи нағз мена. бозор чанд пирсидира? 11000 кестан. 11000 кан 800 кан ки моли нағз. бародарон азиз як сар буқача калбуқай беҳтарин мол. моли дарози хубам будай. чанд пул гуфтира? 14000 мега моли мешидани бародарон азиз. бозор чи пирсид? بازار سهر 13 تا 12 دوزانی مزار تو 13000 پرسیدگی مولا ناز بس تماشا کنید رقمات تلفن برادر میگیرید آدم بازار مولشا مولا ناز بس کوکلاچا هم کارتینکا اساسی میان بازه رقمات تلفن تابگو 979 88 00 برادر عزیز کسانی که خریداری کردن همین به قچرا کارت سیدکی مخصوص به همین رقم‌ها زنگ بزنه خریداری کنه برادر آدمی بزرگ معامله خوب می‌کنه انشالله. برادر عزیز یک سر به قچر گوساله یا شکل پای خوبم داره زود خوبم داره یک تماشا کنید برای همین کمال خوبه در بزرگ همین در به قچر برادر 18000 سوم میگه 15 تا 16000 سوم کردن ندادهش معاملهش کمتر مونده مولک هم به حد مال خوبه است تماشا کنید همین نستاش کارتینکا هم یورا میگه زود خوبه منو برادر که همین گوسالگیش پای خوب داره با کفای مولم تماشا کنید ای کفاش تماشا کنید گوساله یا شهری و درجه اولیش مولا اکم در تمام تلفن تا بگو 903 66 4053 подписчикони азиз касе дар ҳамин мол маҳқул меша ба ҳамин рақамҳо занг бизане харидорӣ куне ака одами бозоре муомилаи хуб ҳамена иншоалло ки мол шамоли хуба хичам инсони хуба муомилаи хубам дора камтар муомилаи шумо онда касе зод гирифтанеро барои наслгири ояндаам мол кунад беҳтарино шавад вақти бе тариф ҳамин худаш картинка занг бизане харидорӣ кунед бародарон азиз се сар бухача дар як ҷоягирам пухта мешавад тоқа пухта мешавад ин як кунгиш молаки зур даст мега ангустай ҳай мумкин чалаш боша молаки тамошо кунед бародарон созам барои вақти эмда бастаншон шудай тамошо кунед бародарон қафои мол ғафси мол аст ҳастешон ба хачаҳои нағз дастан бародарон азиз касе ки мол кунад бубандад вақти эмхиришона ё шакан молои хуб мешавад бародарон азиз бародарон азиз чанд сими гуфти ёра ҳар 15000 16 кам муомила ин ҳар якум дигим 15000
калбха ангуса 16000 бо муомилаи хубам дорам бародарони азиз. Ё дар якҷоягирам фурӯхта мешавад, тоқатоқарам фурӯхта мешавад бародарон. Касере ки тоқа занг бизанед харидор роз рақами телефон бародарам мегирам, яъни якингиша 16000 мегирам. Рақами телефони бародар 917 07 45 бародарон аziz ба ҳамин рақамҳо занг бизанед харидорӣ кунед. бародар муомилаи хуб мена дар якҷоягирам фурӯхта мешавад, тоқатоқарам фурӯхта мешавад. яъни мубагиша молаки зури дастаки караш фасоли кишуд молакҳои назан вақти эмхришона бародарон азиз. бародарони азиз дар ҳамин ҷо мо бо шумо худоҳофизӣ мекунем то наворҳои оянда. худованд ёр мададгоратон бошад. бародарон дастгири шумо пешравӣ кор меояд. лайка подписатсияро фаромӯш накунед. комментария хубша бинависед. иншоалло морам ҳаракат мекунем ки наворҳои хуб ҷолиб пешкаш шумо гардонем то шумо тамошо кунед, ҳаловат бибаред. айнақ навои молбозоро бохабар шавед. то наворҳои оянда худоҳофиз ва алпанаи аллоҳи бузург бошед.